این коврика духтаро авай гирифта омадам, адача гирифта омадам, ами хали чиркин ина берун ба меандохтан фақат кӯчаоба чӣ мегӯяд болои алафба барои шистан ам хали чиркин шудаги будааст. Анакнун озир мешум тоза мекунам инҷа ба ҳастай ваниш бо яктай дига ин барои ваё чӣ мегӯяд барои доғое буравондан ина ҳамин катякумам магарам шоям тоза кунам ина кани мебинем ку чӣ мегӯяд ин доғош мебурафта бошад намебурафта бошад хали ина бечораи ванаба мешум ки дига ҷо нест ин Россия ба Тоҷикистон бошад замин ба мепарто ягон ҷо ба мешӯя инҷа ба фақат ванаба дигар ҷо нест. Намешум тоза мекунам агар хай бо тоза шуд насиб нишон метиҳам мехом комнате кӯдакоба андозам дачаба унҷа чӣ мегӯяд қолин надоранд нами қолинчае ки майдая бояд хай барои бозӣ кардани кӯдако андозам хай насиб тоза мекунам бо нишон метиҳам. амакиҳомо хӯрдагиам қавзӣ мегӯй меғалта рӯшон сафед аминоям қа мехӯранд ки то мурданшона мегӯзи меғалтаде мастӣ мебарад ба пастӣ. хай то хонаша расад коре карда. пирог кардам камтар рӯшам хе оро додам барои ин ки яхела нашавад ҳар намуд шавад. навзиёи пирогоя тайёр мекунем баъд мерем хонаи пуштуманам яъне чӣ мегӯяд ҳавлӣ. тайёр шуд пирога даромда меравад амхе молоими нағзи калон барои оилаи калон тайёр кунед нағз хайна рӯшам хеле омад хай чӣ мегӯяд камтар рангаша дигар кардам намудша дигар кардам неки ҳамун пирог неки мехе калон тайёр кунӣ чӣ мегӯяд оилаи калон ба нағз ман ябора 3 порсияша яктакара тайёр мекунам як листи калон амхали худо хоҳад фикр мекунам ки 2 рӯз мерасад чойхӯриомоба хелаво гарми нағз ина вақти обед шудагӣ муакура гирифтем замин равем хонаба дачаба равем ки ҳаво бениҳоят гарм этаж ба шиштан қин кӯдако кати кӯдако қаламҷа ба медаванд метозанд ҳар душа сур кардан ки дадома биён мебуравим ман тамирка худо ба шукр ҳар дафъ мебарем мебиёрем пуштин фақат пур карда мерем пур карда мебиёем ина қолинчае ки шуштагӣ ма гирифтам ҳоли инҷа барам нишон метиҳам тозаи нағз нашуд хай ба ҳар ҳоле ки тоза шуд нам хали ин оли камаш бояд дигарошам бор кунем оли бениҳоят чизи бисёр мебарем бачаҳо чиркин мекунанд инаш либосҳо инаш хай хӯрока мебарем боз насиб ғайр аз унҷа бо харид мекунем омадем камтарак шӯлача кардосиям обед ба аллакай омадем расидем накнун ина инҷа маннаи каш овардам адо шудагӣ буд нахе банкачоба мегирем банкачои байдаф холи шудагӣ буд инам хали маннаи каша мегирам кашаш бениҳоят нағз банкача шуд чихел хира омадост ҷо амуқа мешудааст маҳкам карда мемонам инҷа камтар салат инҷа пиёзамо бисёр кардем мо фақат пиёз меандозем ҳам пиёза ҳама нағз мебинад қати салат хӯрдана қати ҳама авқото
Тайёр шуд. Қатин мурғ карда гибдам. Чӣ мегӯяд? Ҳаво ки гармай, шӯлачи бевай кардам. Чӣ мегӯяд? Бероғанам хеле ки барои ҳавзи обед нағз. Чӣ мегӯяд? Шӯлачи обасту намак гуфтимам хеле. Нам хеле шӯлачи кардам. Инҷа нашин тамирлан, нашин. Шуда гибдам, овардем, инҷа ба мондем. Камтарама доғоеш ки буд. Мондагӣ набурафт, не ки худаш тозаи нағз шуд. Инҷа вай ба монда истифода мебарем. На пиёнаи мо як рӯзанда ҳаво гарм шудан ба кушодааст. Инҷа ба бениҳоят имсол бисёр акак. Ина оли накушодааст, фикр мекунам ози магазин рафта биёем якушод. Через 100 метров круговое движение. Второй съезд. Круговое движение. Второй съезд. Мама, папа, сюда. На магазин. Пошли, поехали. До конца маршрута осталось 100 метров. Внутрь или здесь? Вы приехали. Приехали? Мама, приехали. Ро интихоби матрас ба омадем. Хайвай магазин рафтем, қимати кард. Инҷа омадем, дидем ки кадомаш бештар маъқул мешавад. Инаш маъқултар шуд барои сахтиш барои кӯдако. Чӣ мегӯяд? Сахт бошад барои ин ки миёнашон нағз инкишоф ёбад. Барои ин сахт бояд бошад. Нами сахт. Хай нами дидем ин вай чӣ мегӯяд? Намунаш баъд аз интихоб кардан баъд метавонӣ заказ кунӣ, заказата тайёрша метиҳанд. Инҷа бисёр хеле ки хоҳӣ, мисол чанд пуле ки бахоҳӣ ҳастай. Инҷа мебинӣ кадомеш ки маъқул шавад. Инҷа бисёрам хелеҳо. Бисёрам. Инҷаш дигар намудош. Инҷа ин барои як кӯдак бениҳоят хоначаи нағзи хушро. Хай барои мо намешавад, чунки мо ба чанда ҷо намегирад. Инаш чӣ мегӯяд? Ҷои бозиш бошад. Яш ҷои дарс тайёр кунӣ. Ин дигар намудаш. Ина поям ба дарс тайёр мекунад. Ин боло ба ҷои хобаш. Баҳо чизои нағз овардагӣ. Инҷа бозикунак барои бачаҳо гӯя мешавад. Набинем мошинчаҳош аҷоибот сохтагиян. Чӣ мегӯяд? Тахтаям доранд ин мошинчаҳош. Хеле инҷа ба чанд пул? 350 рубл будааст. Инҷа пасудаҳош 550 рубл барои бозӣ барои кӯдакҳо. Рознагирӣ. Второй съезд. Ина магазинам буд кардем, биромадем, обед шуд. Хона ба ҳавоне ки бениҳоят гарм. Айна, до новых встреч. Мега гуфтем рафтем аку дигар.